салом дӯстон, соатҳои охир чандин трансферҳо рух доданд. Бо сабаби даву този ҳаёт шояд аз чанд муомилот бехабар монда бошем. Пас он вақте ки барои мисол Фабиан Руизро дар ПСЖ бинем, ҳайрон мемонем ки ин марди хуб чӣ гуна хапу дам ба Париж рафтааст. Гузариши нимҳоятгари испанӣ ба ПСЖ аллакай расман тасдиқ гашт. ғайр аз ин бозингари Челси Калум Хадсон-Одой ба клуби Байер иҷора дода шуд. Серхио Регилон Англияро ба Испания иваз намуд. Ӯ дар сафи Атлетико ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Гузариши ин бозингар ҳам ба таври иҷора аст. Кристиан Ромеро бошад ба пуррагии футболбози Тоттенхем шуд. Акнун дар бораи дигар хабарҳои муҳими футбол гап мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал албатта обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз дошнед мо бошад сар мекунем. Аслан дар миёнаи ҳафта мо одат кардаем ки бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупоро тамошо кунем, аммо ҳоли ҳозир бошад дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо бозиҳо гузашта истоданд ки имшаб низ топ рақобатҳо моро интизор аст. Ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз як хабари Мбаппе дам нагирифта дарҳол ба хабари нав ворид мешавем. қаблан ҳама дар бораи тилисми Погба барои Мбаппе ҳарф мезаданд. Пас он бозӣ бар зидди Монако бархе аз даргириҳои сегонаи хатти ҳуҷуми парижиёнро маълум кард. Мбаппе ба Месси пас намедиҳад. Сармураббии даста Галтие мегӯяд ки пеналтизани асосии ПСЖ Мбаппе бошад. Дар бозӣ бо Монако бошад, Неймар пеналтиро худаш иҷро кард. ҳама ин эгои баланди Неймар, Мбаппе ва ҳатто Мессиро нишон медиҳад, вале ин навбат Мбаппе ба ҳолати ғайрифутболӣ уфтод. Васоити ахбори оммаи итолиёвӣ менависанд ки Мбаппе бо як нафари ғайриоддӣ муносибатҳои ошиқона дорад. Гап сари он меравад ки маъшуқаи Мбаппе трансгендер мебошад. агар шумо аз ин мавзӯъ дур бошед, пас бояд донед ки транс он одамеро мегӯяд ки ҷинси худро иваз кардааст. гуфта мешавад ки Мбаппе ва Инес Рау дар фестивали синемо дар шаҳри Кан вохӯрданд. пас аз он чанд муддат бо ҳам хеле хуб вақт гузаронданд. вақтгузаронии онҳоро чандин нафарон шоҳид гаштанд. ҳамчунин аксҳо тасдиқи ҳама ин гуфтаҳо мебошанд. аввалин маротиба онҳоро бо ҳам моҳи майи соли гузашта дидаанд. Инес Рау аввалин трансгендерест ки дар саҳифаи якуми маҷаллаи Playboy аксашро мондаанд. то ин дам на Мбаппе ва на Инес муносибатҳояшонро шарҳ надоданд. Инес Рау кист? Ин духтар соли 1990 дар шаҳри Париж ба дунё омадааст. дар синни 16-солагиаш ӯ ҷинси худро иваз кардааст. яъне айни ҳол Инес бо асбобҳои мардона гашта истодааст. ин ҷо суоли мантиқӣ ба миён меояд. дар ҷуфти Мбаппе ва Инес ки киро? инро акнун мо маълум карда наметавонем, аммо як чиз даққаст ки Мбаппе ором шудани нест. пас аз он ки Килиан шаҳрномаашро бо ПСЖ имзо кард, аз ӯ ҳамаи корро интизор шудан мумкин. бо чунин сурат пас аз чанде Мбаппе ном футболбозро танҳо дар сериалҳои Клон ва Санта Барбара хоҳем дид, на дар футбол. Антони акнун футболбози дастаи Манчестер Юнайтед шуд. ӯ бо нархи 95 миллион евро ҷамъи бонусо ба дастаи шаҳри Манчестер гузашт. 100 миллион евро тасаввур кунед. биёед акнун андеша кунем. оё Дембеле 115 миллион евро меарзад? оё Санчо 100 миллион аст? оё Антони ба 100 миллион евро бозӣ кардан метавонад? ман фикр дорам ҳама ин бозингарон ба пуле ки барои онҳо пардохт карда шуд намеарзанд, вале дастҳои бузург барои харид кардани онҳо ин маблағро медиҳанд. харидории Антони барои Тенхак ва баъдан барои МЮ мақсади асосӣ шуд. кор то дараҷае раст ки овардани Антони ба МЮ на кори миқдори пул, балки кори принсип шуд ва англисо аз 100 миллион бештар ҳам пардохт мекарданд. маълум аст ки маблағи трансфер ба Антони Бразилӣ фишор хоҳад овард. ӯ метавонад 5 сол дар МЮ дар сатҳи баланд бозӣ карда, пас он бо арзиши 200 миллион ба Реал равад. ҳамчунин метавонад яке аз трансферҳои бадтарин дар таърихи манкуниянҳо шавад. ва аммо як чиз аён аст. Тенхак ду пойро дар як мӯза гузошта ин футболбозро мехост. роҳбарият хоҳиши сармураббиро иҷро кардан, акнун талабот аз ӯ зиёд хоҳад буд. ба мутахассиси нидерландӣ футболбозе бо маҳоратҳои инфиродии Антони лозим буд. ӯ дар Аякс тавассути канори Антони нақшаҳои худро амалӣ мекард ва ҳамакнун ин нақшаҳо бояд дар Олд Траффорд ҳам дар амал татбиқ шаванд. Нголо Канте метавонад дар ояндаи наздик дастаи худро иваз кунад. нимҳиматгари такягоии дастаи Челси бо лондониҳо то тобистони соли 2023 қарордоди ҳамкорӣ дорад. сармураббии Челси мутахассиси олмонӣ Томас Тухел ишора кард ки ояндаи Канте дар дастаи шаҳри Лондон номуайян аст. гап сари он меравад ки лондониҳо то ҳол ба хулосаи дақиқи наомаданд ки оё Канте барои онҳо лозим аст ё ин ки не. шаҳрномаи нав ва имзои он бо футболбози фаронсавӣ баҳс намешавад ва ҳатто суҳбат ҳам дар бораи он нест. аз ин лиҳоз дастаи
ПСЖ бо диққат ҳолати мазкурро мавриди назар қарор медиҳад. Нуголо аз моҳи январ ҳаққи пурраи гуфтушунидҳо бо клубҳои дигар дорад. Парижиҳо дер боз ба Канте таваҷҷӯҳ доранд ва дар чанд равзанаи трансферӣ диққати хоси худро ба ин бозингар нишон медоданд. айни ҳол баргаштани Нголо Канте ба Фаронса хеле наздик омадааст. Агар ба Челси ӯ лозим мешуд, пас дар бораи қарордоди наваш андешаҳо пайдо мешуданд. ё ин ки айни ҳол лондониҳо дар бозори трансферӣ банд ҳастанд ва баъди пӯшида шудани он ба ин мавзӯъ ҳам таваҷҷӯҳи хос равона мешавад. ба Эден Азар дар Мадрид дигар ҳеҷ кас бовар надорад. Бозингари белгитабор метавонад ҳама бори худро ҷамъ карда ба чаҳор тарафи дунё равад. алахусус роҳбарияти Реал дигар бовар надоранд ки Азар метавонад чизе ба даста бидиҳад. ӯ баръакс аз Реал пулро қопча бурда истодаасту бозиаш ҳеҷ маълум нест. ҳеҷ кас умед надорад ки Эден бо формаи қаблии худ бармегардад. дар Реал зид нестанд ки Азарро фурӯшанд. гапсари он меравад ки ҳамин тобистон ягон даста ба Мадрид бо пешниҳоди харидории Азар наомад. аз ин лиҳоз Реал ин футболбозро ба ҳеҷ куҷо фурӯхта натавониста истодааст. қаблан дар бораи таваҷҷӯҳи Челси суханҳо буданд, вале онҳо ҳам хапу дам гузаштанд. гуфта мешуд ки лондониҳо Азарро ба иҷора мебаранд, вале таври шумо ҳам шоҳиди ҳол ҳастед, дар масъалаи Азар оромӣ ҳукмфармост. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.